салом ба ҳамаи шумоён дӯстон. Бо шумо ман Хусрав дар барномаи Матрица. Дар ин барнома ман ба шумо се функсияҳои асосии смартфони Xiaomi-ро мегӯям, ки шумо аз онҳо бехабар будед ва ин функсияҳо ба шумо писар меояд. Мақсади барнома дар ин аст, ки баъд аз тамошои ин видео шумо ба худ чизи фоидабахшро гиред ва барои кор ва зиндагии худ истифода баред. Вақтро зиёд намегирам. Рафтем. Якум функция ин дидани паролҳои шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне соцсети, Одноклассники, Facebook ва дигар чизҳо мебошад, ки агар шумо паролҳояшро аз ёд бароварда бошед, ба як ҷо медароему, аз он ҷо мебинем. Инак рафтем. Ба настройки телефон медароем ва дар поёни ҳамин ҷо мебинед Google, раздели Google. Онҷо ворид мешавем ва дар он ҷо управление аккаунтам Google ҳаст. Ба ҳамин ҷо ворид мешавем ва аз тарафи рост раздели безопасность аст. Ба ҳамин ҷо ворид мешавем ва дар поён шумо раздели диспетчер паролро меёбед, ки дар он ҷо паролҳои шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне соцсети, ҳама Viber, Telegram, гӯема, Одноклассники, Facebook ва дигар ҳамаш паролҳояшро мебинед ва истифода мебаред. Ман дар ин ҷо намедарам, зеро ки дар ин ҷо паролҳои ман аст. Ба ҳамин ҷо ворид мешавед ва ҳамаи маводҳо ва гӯем паролҳои худро мебинед ва истифода мебаред. Дуюм функсия кори қувваи батареяи шумо агар суст шуда истодагӣ бошад, яъне гӯем тез суст шуда истодагӣ бошад, як роҳ ҳаст, ки кори қувваи телефони шумо, яъне батареяи телефони шуморо бисёртар нигоҳ медорад. Ин ҳам бошад аз настройки карда мешавад. Инак рафтем. Ба настройки телефон медароем ва дар ин ҷо поиск настроек ҳаст. Аз ҳамин ҷо менависем автозапуск. Автозапуск баромад. Ба ҳамин ҷо ворид мешавем ва чӣ тавре мебинед дар ин ҷо гӯем номгӯи барномаҳо баромад. Ҳама барномаҳои телефони шумо. Ини ман ҳамаш хомӯш аст. Агар ини шумо ин тавр бошад, агар ҳамаш ин тавр бошад, шумо онҳоро хомӯш кунед. Зеро ки вақте ки телефонро аз нав кушта дар мегиронед, онҳо ба таври автоматикӣ ба кор медарояду қувваи смартфони шуморо тезтар сарф мекунад. Ин ба мо дар кор нест. Ҳамашро хомӯш мекунед ва мебинед, ки қувваи смартфони шумо чӣ тавр бисёртар ба шумо хизмат мекунад. Функсияи сеюм, агар смартфони шумо кораш суст шудагӣ бошад, як роҳи ҳаст, ки роҳи осон бо настройки онро тез карда мешавад. Кори смартфони шуморо тез карда мешавад. Медароем ба настройки, якум раздели от телефоне ва дар ин ҷо версияи MIUI ҳаст. Ҳаминро 7 бор пахш мекунем то он дараҷае, ки дар ин ҷо вы стали разработчиком менависад. Аз они ман не нужно гуфта истодааст, барои он ки ман худам уже аллакай разработчик шудагӣ. 7 бор пахш мекунед ва аз ин ҷо баромада ба поён мефароем ва дар ин ҷо расширони настройки ҳаст. Ба ҳамин ҷо ворид мешавем ва дар поёни ин раздел для разработчиков ин раздел ба шумо пайдо мешавад. Ба ин ҷо медароем ва дар ин ҷо раздели буфер журнала меёбем. Ба ин ҷо ворид шуда яъне 16 мегабитро пахш мекунем, ки яъне настройки ин функсия 16 мегабит бошад. Ин тавр шавад. Бо ба поён фаромада бо се чизро мекунем. Яъне инҳо бошад се функция: анимация окон, анимация переходов и длительность анимации. Ҳар се инро анимация 0 аз до 5x мекунед. Ҳар се инро бо ин тавр. Ҳар се ин бо ҳамин тавр агар бошад, яъне ки шавад, баъд шуд ба настрой ба главный экран мебароему. Кори смартфонро як месанҷем. Аз они ман бошад. Тез шуд. Мана ба приложениҳо мебарояд бо тезӣ. Шумо ҳам санҷида бинед, истифода баред. Дӯстон, ин буд функсияҳои фоидавар барои шумо. Лайк, подписатсия кунед, зеро ин барои пешравии мо хеле муҳим аст. Пешравии мо, фоидаи шумо. Хайр!